салом, душанбе сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри душанбе. ин бор мо меҳмони меҳмонхонаи душанбе мешавем. меҳмонхона 5 ноябри соли 1964 бор шуда ба зудӣ маъруфият пайдо кард. сохтмони бинои 5 орчиёна 4 сол аз соли 1961 то соли 1964 давом ёфт. муаллифони лоиҳа меъморон Айзекович ва Шелухин ва муҳандисон Лазарев ва Гросвен буданд. дар сохтмони ин бино бори аввал дар кишвар қолиби болори яклухти васлшаванда истифода шуд. дертар ин усул қолиби тоҷикӣ ном гирифт. барои бунёди бино муаллифони он бо нишони тиллои намоишгоҳи комёбиҳои хоҷагии халқ мукофотонида шуданд. мегӯянд яке аз сабабҳои бунёди ин бино дар душанбе норасоии меҳмонхонаҳо дар оғози солҳои 60 буд. меҳмонхонаи навро душанбе ном карданд. меҳмонхонаи душанбе дар шаҳри душанбе воқеан зебо садо медиҳад. дар давраи шӯравӣ дар бинои меҳмонхона ҳуҷраҳо, тарабхонаи душанбе, қаҳвахонаи тобистона ки дар пешайвони тарабхона воқеъ буд ва миёни сокинон казирок номида мешуд, фурӯшгоҳ ва кошонаҳои ҳусн ҷойгир буданд. он вақт ин мавзеъи бузургтарин меҳмонхона дар душанбе ҳисобида мешуд. яке аз маъруфтарин меҳмонони меҳмонхонаи душанбе ҳайати иҷодии филми Бандии Қавқоз буд. ҳунармандони маъруфи замон аз ҷумла Зинаида Кириенко, Александр Демоненко ва Нина Гребешкова соли 1967 ҳангоми 10-рӯзаи фарҳанги Русия дар Душанбе ва нахустнамоиши филми Бандии Қавқоз дар меҳмонхонаи Душанбе маскун шуда буданд. имсол аз ибтидои меҳмонхона 60 сол сепарӣ мешавад ва он то ҳоли қисмати шаҳрро ором медиҳад. воқеан шумо метавонед бо рӯи бароятон қулай пардоҳ карда дар ин меҳмонхона ҳуҷра гиред. дертар дар соли 1978 дар рӯбарӯи меҳмонхона майдони ба номи Садриддин Айнӣ бунёд шуд. дар маркази майдон муҷассамаи сардафтари адабиёти муосири тоҷик Садриддин Айнӣ гузошта шудааст. дар атрофи муҷассама бошад пайкараи қаҳрамонони асарҳои ӯ бунёд ёфтаанд. худи майдон макони дилрабоест барои сайру гашт дар ҳавои тоза. хайр, то саёҳати оянда.